Кай Сулаймон, бародар, нигоҳ кини, бародар, ай ғарибия гуфт, ака, гуфт, я ду телефон камера, гуфт, ҳамин нархҳои якним ҳазор, 1300 ам хеле камера. Ин акай Сулаймон, бародар, дар ғарибӣ лайкура шапалоқ шап ку, бародарҷон. Ина Realme S30 ина, бародар, нархаш 1100 сомон, ай қати коробкаошай, доставка бепул, любой ҷо. Realme S30 1100 сомон, память 32 гигай, батарейкаш 5000 мАчай, любой ҷо доставка мекунем, бародарои ғариб. Агар шумо бихарем, доставка бепул. Наиш Samsung Galaxy M13, нархаш 1600 сом, телефон пачкай, зарядник дора, батарея 6000 мАчай, 64 гигай, батареяш 6000 мАчай, нархаш 1600 сом, наиш 1100 сом, бародар. Номерои мо 907 89 18 18. Кадом бихарем, бародаро, доставка любой ҷо бесплатно. Ина любой хел телефонро дорем, бародаро, ай 500 сима то 10 000, 15 000-ро, бародаро, телефон дорем, ай 300 сима, ай 400 сима сар кардагим, бародаро. Тамошо кунен, бародаре, ки кадоми алиш мекунен, болои сум метем, бародаро. Телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрен, алиш болои сум. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор биёрен, магазини акаи Сапонай, арзон кардам мегирем, метемтуна шумо телефон болои сум, бародаро. Ай пеш меен, гап мезанем алишида. Агар бихарем, бародаро, доставка. Бародаро ғариб, нигоҳ кунед, тамошо кунед, ай нарх нави телефону, бародаро, бо хабар шунед, ки Москвада бениҳоят телефон қиматай, бародаро. Бародаро ғариб, дар Ютуб Телефон Тиҷа, Ютуб дам, бародаро, канал дорум дар Ютуб, Телефон Тиҷа, ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед, Ютуб дам, бародаро, канал дорум. Видеои нав нав мекунем. Шумо дам як хел дом, ака, занг мезана, Ютуб да чӣ бизанем? Ман мегӯм, ки ака, Ютуб дад ба ҳарфҳои тоҷикӣ Телефон Тиҷа, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18. Любой модел телефон ҳастай, бародаро, магазини акай Сапон ай ҳамаи дуконда бо 400 сими, 500 сими арзон аюз, бо кредит метем, бефоиз метем, бародаро. Тамошо кунед, на марҳамат, любой модел телефонро ҳастай, магазини акай Сапон. Дар паноҳи Худо бошед.